Natija Zurxoni muhim nest Zuriho zibaat naymada samolyot аз ёд кардам текстои батла омадам гуфтани дар рӯи ту мамалғи танагла рам омад масъалафа ҳал кунам ва бад била мебарам палю бо мӯи материалай медира реп миягам дамима тай пушти ребра тай ма чӣ мехоҳӣ аз шӯр то ҳамиқа вақт подписчико мезатан ма батл бе сюжет брам медонӣ ма беҳуда майдони ҷанг намедром ранги тайни қинида ай ҷои танг намебром ма зур намезанам ждат мекунам о чӣ рада ранги ма дар репи тоҷик бугу ту чӣ кардай ё тренда дидагия ягон маводат маҳсулоти мара бина орзу куда хобат ба хидм тоза талантам надорам робот дастгирии мухлисо барои ма баҳобат Гибушканам аи қасини солмая бистата як галат орзу мекнен ҳаёти мара чистада моранги ҳама пешай батл накем диз чапак батли ма оби ангур маҳсулотиш чистота биён мекунад безорай ҷон мекунад гапом ай ту вори саперник хубай тайпом дире папета чокш бисетка тайдом эс класс мегира хича надорад ё